маърифати ҳуқуқиро мо маҷмӯи тасаввуроти инсон ба дарки қонунҳо баҳо медиҳем ва эълон шудани соли маърифати ҳуқуқӣ аз як қатор заминаву унсурҳо иборат аст. пеш аз ҳама дар ҷомеае ки қонунҳои босифат аст, дар ҷомеае ки мардум аз меъёрҳои қонун бархурдор мебошад, дар он ҷомеа сулҳу субот аст, дар он ҷомеа пешрафт аст, дар он ҷомеа эҳтироми якдигарӣ ҷой дорад. дуюм масъала он аст ки агар инсон аз донишҳои ҳуқуқӣ бархурдор бошад, масалан конститутсияи кишвари худро пурра омӯхта дар амал татбиқ кунад, қонунҳое ки барои ҷавобгарӣ, барои содир кардани ҳуқуқвайронкунӣ ҷавобгарӣ муқаррар мекунад, онро донад, дар ҳамун ҷомеа ҳуқуқвайронкунӣ содир намешавад ва инсон ба ҷазо ё ҷавобгарӣ гирифтор намегардад. аз ин рӯ эълон кардани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ барои талқини арзишҳои ҳуқуқӣ ба шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон, ӯҳдадор намудани онҳо, огоҳ шудан аз қонунҳои кишвар ва дар маҷмӯъ қадам мондан дар заминаи меъёрҳои ҳуқуқӣ аст.